ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали ма. Имрӯз дӯстони азиз мо сафар дорем. 4 саҳар аэропорти Нурсултан рафтистем айхона. Як таксида шиштем роҳ ба сӯи ватан. Саҳар 4 саҳар хестем барвақти қатӣ ҳам хеле тез дар рӯшан мешавад. 5:30 регистратсия буд. Барвақтар биромадем барое ки ба таксӣ мерафтем. Ва як таксида кишиштем акама сёмка кунем. Гуфтам ҳамин хати резош причирк. Ҳай ба ҳар ҳол ҳамиқабо гуфтам рафтан ман барояш мунаввар кунам ки ватан рафтистем. Аллакай ман дар Тоҷикистон расидагиам як рӯз шуд. Сразу ман барои шумо ҳамун рӯз ҳоли яшав нашудаед даже. ҳамун рӯз сразу ман монтаж кардистам. Насиб боша мепартом ку интернета бубинем. Ягон интернети нағзоли надорам. Монтажа карда мемонам барои шумо навора мепартом. Пеши аэропорт расидем. уқад дури набуд хонамону. хай бо барвақтарак омадем то чӣ хела ҷобаҷо шудан ҳами дер накунӣ созай. Пеши аэропорда ҳаво хали хунукакай. Барои як рӯз пешам хеле борон буд, хунук шудагӣ буд. ҳаво 17 градус минуси 17 градус минус мебуд. Минус хати омӯхта шудагӣ. Ҳами зимистонам хеле хунукӣ када буд. Ойнаҳоро бинед чирк буда, сёмкаҳо чӣ хеле хира омадагӣ буд. Анак фуромадем ойнаҳои бе ойна охе дига живой сёмка мекунем хеле рӯшан хушбай. Тезои мошинам хеле чиркинӣ буд ки ҳай та хира сёмка кардам кам кам. Наминҷа аэропорти Нурсултана дим этажда регистратсия мекунем. Рости гап ман ба ҳамин аэропорт через Ташкент омада будем, аиса нарафта будам. Якум бор аиса через Алмато мерам. Бо Алмато бо я самолёти дига қатӣ баъд пересядка. Баъд Душанбе. Барое ки прямой рейс надора. Нурсултан пойтахт чунки ки боша прямой рейс Тоҷикистон Душанбе надора. Через Алмато мерем. Ҳамиш камтар қин ки қатӣ буда ку ай самолёт мефуроем бо регистратсия уҷада бо ждат мекунем бо мешинем тако беҳад монда шудан. ҳам хеле аэропорти калонай бо уҷада кам кам навор кардам барои шумо. хай навораи дуру дароз нашава барои интернети иҷа ҳозираш дар ягон вай надорам, вале ягон интернети назиём ба навораи бо дароз мепартом. иншоалло ҳаракат мекунам. иҷада шиштум самолёта регистратсия ҳамаро гузаштем. қариб мегардонданмон барои чӣ ПЦР чӣ дар кор будай. ПЦР ами справка барои коронавирус. Чанд кас гуфт ки ҳозираша дар кор нест дига. Яке дар кор будай. хай бо чӣ кардан худам ки доштам сертификат барои кӯдако гуфтан қаманмон кардан қариб мегардондан. монам қазиқ шудам дар аэропорт. хай худованд ба додмон расид. зора кардам худоҷона ки хаяка ноумедмон накуна сафарда роҳи сафарда. хай гузаштем ҳарчи бо разрешение додан соқ саломат шиштем. инак ҳозир мерем чанд қариб 2 соат раҳош бо аунҷа бо 2 соат Душанбе аэропорти Душанбе. ҳай соати 4 саҳар то соати 1 абед мо дар аэропорти Душанбеда расидем. баъд монда шудем. кӯдаконам беҳад монда шуданд. ман хиёл мекардам ҳам як самолёт хати меравем ки не намешудай хали рейс набудай. хай нами аэропорти Нурсултанай. баъд омадем дӯстони азиз хона омадем. вале бо наворо ҳастай тамошо кунем меҳмондориёра. хештабуро ҳамаш омаданд. ҳамаша фарёд кардем. ҳамаш дард доштанд. вале навигариё дар пешаи видеоҳо дар интизор бошем видеои навбатия ки дар Тоҷикистон ман чӣ кор мекунам, ки ҷоҳо мерам, бо чӣ коро машғулам. баҳри шумо навор мекунам тамошо кунед.
лайка бумонед, фаромӯш накунед, дастгирӣ кунед. Касе обуна нест, обуна шавед, то ки бо наворҳои нав ба нав аз ватан мебинед. ба дӯстони азиз, кадоме ки чизе ки заказ карда буд бипазен. Последни якта торти цифра гуфтак бахшиш шоколад. дӯсти азиз ки ҳами як ҳафта овораи ҳами раҳна буд ки чӣ хел ҷобаҷо кунӣ ва хай чӣ хела бозор мерем, чанд рӯз бозору магазина ҳамаи ҷоро гаштем, вақт набуд, натонистам, успедам намекардам, ҳами ҳисоб накардам, пухтупаз накардам дигар. ҳай бо ҳамиҷадам чанд қайки зурум бираса, вақт шава, барои шумо ҳам чизое гуфтагитона пухта мепартом. бо чизе ҳаста комментарияда нависен, кадомеша ки успед кардам мепартом, накардагиша хафа нашавем. бо иншоалло ҳаракат мекунам барои шумо. бо як ҳаво ки бо гармай чӣ влог бори чӣ видеоҳои нав ба нав шава барои шумо навор карда мепартом, ки ҳам хел зиқ нашавен. дар ғарибӣ ҳам бошед, ҳам хел тасаввур кунед ки дар ватанен. ман ҳамаша навор карда барои шумо партофтан мегирам. иҷода алматора бинен, алматода расидем аллакай. ҳамха хоначӯҳои майда майда метавай боло. оз иҷа нав тарафи як қишлоқшай ёли тарафҳои домо сар нашта камтар бо паст шава, ба домо маълум мешава. беҳад хушрӯи алматорам ай ҳами баландиша ки ай пешҳоли хушрӯ надидем. дар аэропорт фуромадем, бо регистратсия успед накардем ки ягон ҷоша бигардем алматора. ман худам оли дидагӣ нестам, фақат ам Нурсултанда пойтахташда будем. инам хел хай иҷада чӣ нестай, дарё ягон чӣ надора, фақат раҳ, ҳамворӣ, замин. заминаш беҳад калонай. ҳай ҷака барои ки заминаш ки калонай, фақат гандум дора, дига ҳеҷ надора. инами сексиёша бинен, ҷа ҳавлиёи аҷоиб хушрӯ ай боло метава. ҳай проекти домуш беҳад фасонай, мада маъқулай, хонаи ҳавлигишам. инам хе дӯстони азиз, раҳмат барои касоне ки беҳтарин комментария менависад. барои тамошотон дӯстони азиз раҳмати калон. барои комментариёҳо, барои тамошобинони азизе ки комментам ки наменависен, бо моро нигоҳ мекунен, дастгирӣ мекунен, ҳазор раҳмати калон. бо дастгирии шумо бо ман кӯшиш мекунам, ҳавасманд шудам, хе навор мекунам. барое ки озирашда медонен, ютуб платитаам ки накуна, бо ман кӯшиш мекунам. ҳамаи блогерро ҳам хекадистай, ҳама кӯшиш мекунад ки бо як навигарӣ як чӣ барои шумо партоем, ки шумо зиқ нашуда тамошо кунед. ҳам савз шудай хушрӯҷа нав баҳор шудестай. Нурсултанда ки нав савзаҳову нав гул дарахто гул кардагӣ будам. ҳами як ҳафта пеш гулош кам кам рехтиста буд. баҳор нав омадай, ҳама савзи хушрӯ. хая ки ҷои аввал да ватани худ монай Тоҷикистонда фуромадам, ҳамқа гарм офтоб, вақт нашуд ки сёмка кунам. омадагӣ будан, ами биромадам, ай самолёт фуромадам, пеши дарда омадам ки акам қати ҳеварам омадагӣ буд. дига сёмкарам накардам. дига ай хирсандира аёд ман биромад сёмка. шиштем таксида омадем хона ки меҳмоно омадан. очаҷонам ошадам партофтагӣ буд, барои ман хиждат кардагӣ буд. бовар кунем модар иқа ҳами хел интизорӣ кашида. як моҳе ки ман як моҳ пеш билет гирифтам, як моҳ ждат кадай ки кай мебиём, кай мебиём, ҳар рӯза ҳисоб кадай. гуфтам кошки намегуфтам ки пешакӣ гирифтама иқа ждат накуна. як рӯз мондаанда пеш Ленобода будам. ҳамрӯзе меомадам мерасидам, мегуфтам ман расидам. медонист ки омаданиам, аниқша намегуфтам ки бисёр хеле ждат накуна. лекин вай кард. ҳами як моҳ ждат кард. ман хамақа зиқ шудам. ждат мекардем ки кай ҳамин рӯзо меша ки мо сафар кунем. 29 май сафари мо буд дӯстони азиз. ҷа самолёта шиштам, идиим рейсай. рейси яка алматову душанбе. ҷа ҷомбо дигарай упарада гудакора ҳар сеша шинондаму ипарада худам тоқа назорат карда шиштам. гудакам ба ҳар ҳоле бо бетоқати кадиста будан. ҳай дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошен. давоми навора тамошо кунен. иншоалло бо да алоқаем.